азиз, Toyota Corolla фурӯшӣ солаши 2007 бародаро. Мотораш 1.8 бародарои ҷон. Ина мошин харод марҳамат кунед. Биёед, ин мошин фақат краска талаб бародари азиз. Фаҳмидед, намира дониста бигиред ки краска талаб бародарҷоно. Як краска чашм мекунед, дига мехири мегарде. Ина мошинча бисёр хуб бародарои ҷон. Нигоҳ кунед чӣ холаи ҳазорсума задагие бародарҷоно. ҳуҷҷатош поли тамом шидагие бародарои ҷон. Ден салони мошин бародарои ҷон, ҳама подсветка кардаги дарнашта. Дарнаш беҳад хушрӯй, баъд нашоти ҳами чиш мантафонаш беҳади баъд хушрӯ мехона мантафонаи ё хайхтон бидонен. Ина состояни мошин бародарои ҷон. Нархш бародаро 50,000 сомон ай. Ина мошин хард биё. Мошина баби биги бира. Мошин ака дӯстои азиз газ мети мегарди, гази бензин ай бародарҷон. Евро 4 задагие. Дидин мошин дарнаш чӣ қадр тозааки хушрӯакай. Фақат ин ҳами краскаш мекунӣ бародарои ҷон ку мехири мегарди. Ина 50,000 сомон бародарои азиз, марҳамат кунед мошин харод биен қапш бизанед. Яъне агар мисол ҳами 60 ки ҳам биғалтад, зато беҳад мошинои хубани ёхтон медонен одамои мошиншинос. Яъне қатъи ҳуҷҷатош қатъи краскаи обши ҳами 60,000 ам ки биғалта бародарои ҷон, зато мехирен мегарден. Мошини беҳтарин. Ина марҳамат кунед бародарои ҷон, мошин харод биёен Toyota Corolla 1XL. Бародарои азиз марҳамат кунед, занг бизанед. Боз ким трики дига муомила дора бародарои азиз.